салом, ахбори имрӯзро манзури шумо мегардонем. вазир меҳнат ва шуғли аҳолӣ гуфт ки барои равон кардани муҳоҷирон ба Қатар созишнома ба имзо расонида шудааст, аммо музди маоше ки ҷониби Қатар пешниҳод мекунад кам аст. мушкили дигаре ки пеши роҳи сафари муҳоҷирони тоҷикро мебандад, надонистани забони давлатии Қатар мебошад. гуфта шуд ки созишномаи мазкур баъди расмиёти дохили давлатии тарафҳо мавриди амал қарор мегирад, аммо бо гузашти зиёда аз 2 сол он амалӣ нашудааст. ҳукумати Арабистони Саудӣ ахиран барои хориҷиён ҳаҷи хурд ва ё ҳаҷи умраро иҷозат дод ва қабули зоирон аз 10 август шурӯъ мешаванд. барои хоҳишмандони ҳаҷ зарур аст ки бо яке аз ваксинаҳо эм дошта бошанд ва ё аз ташхиси коронавирус гузаранд. илова бар ин, зоирон аснои вуруд шудан ба Арабистони Саудӣ бояд ҳатман ба карантин раванд ва пас аз он ташхиси такрориро месупоранд. як сокини Душанбе аз сокини ноҳияи Рӯдакӣ 2 мошини Lexusро 620 000 сомонӣ нарх монда гирифтаасту ҳар ду мошинро фурӯхта пулашро надодааст. тибқи маслиҳат маблағи мошинҳо бояд бо гузашти 3 рӯз ба соҳиби он супорида мешуд, аммо ин кор то ҳол ҳам сурат нагирифтааст. феълан нисбати гумонбаршуда парвандаи ҷиноятӣ боз гардида тафтишот идома дорад. директори агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия гуфт ки то кунун беш аз 940 парвандаи коррупсионӣ баррасӣ шудааст. ӯ қайд кард ки дар давоми ним сол 96 ҳолати нақзи қонун дар бораи муқовимат бо коррупсия ошкор шудааст. тибқи моддаи 22 ин қонун кори якҷояи хешовандон дар як идораи давлатиро манъ кардааст. ба гуфтаи сардори агентии авиасияи гражданӣ, танҳо бо барқарор набудани хатсайрҳои ҳавоии мунтазам ба Русия нархи билет паст карда мешавад. бояд гуфт ки нархи чиптаҳои ҳавопаймо ба шаҳрҳои Русия аз Самарқанд, Тошканд, Ош ва Бишкек нисбат ба мо 2 маротиба арзонтар аст. аз ин рӯ шаҳрвандони Тоҷикистон барои расидан ба шаҳрҳои Русия аз фурудгоҳҳои кишварҳои ҳамсоя истифода мекунанд. 2 рӯз қабл Сомон Маҳмадбеков ва Акмал Муродов аз рақибони худ дар бозиҳои Олимпии Токио 2020 мағлуб шуданд. рӯзи 28 июл Комроншоҳи Устопириён низ ба майдони мубориза ворид шуда набарди ӯ бо боғ анҷомид. агентии мубориза бо коррупсия дар Тоҷикистон гуфт ки теъдоди ҷинояти ошкор гардида дар системаҳои корҳои дохилӣ 44, мудофиа 22, фарҳанг 17, меҳнат 15, нақлиёт 10, ҳокимияти судӣ 12 ва барқи тоҷик 55 ададро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар давоми 6 моҳи соли равон дар Тоҷикистон 1211 ҷинояти хусусияти коррупсионӣ ва ҷиноятҳои ба он алоқаманд ба қайд гирифта шуданд. бо умеди тансиҳати шумо барномаи имрӯзаро ба анҷом мерасонем. барои маълумоти бештар аз ҳаводиси рӯз ба канали мо обуна шавед.